Мардаки камера кардеса, гудака куно видеода аташай. И бачаак синфи 10-ай, кор динашид. Ҷамоати 10-солагӣ Регарда. Гудак нос мекаша, гудак синфи 10. Аташ мезана, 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 маибш мекуна, чанд рӯз мезанаш барои носкашӣ. Баъд айхона 600 сум мегира, мегиреза, меравад шанбе хонаи амаш. Хонаи амаш меравад, 2-3 рӯз гум мешавад. Баъд амаш занг мезанад, мегӯяд, ки хай, бачат ҳаминҷае. Мехеза, мерава, ай Душанбе мегираш, меёраш, дар раҳ ному қишлоқи, қишлоқ чи Шегарака, Шагирака, ҳамтари байни ҷамоат 10-солагӣ Регарда. Ҳамунҷо мезана, мезана, хеле маибш мекунад, дар пишти тико мебандаш. Аввал ай дастош 2 километр мекашаш як тараф. Гарми рӯз, соат 1-и обед, як ами 2 ба 3 обед, хулоси гап, мефурора, ному лингоша мебанда, 800 метр дига мекашаш, мефурора, ин гапа мезана, интари камераш мекунад, уна бо мешина ку бо ҳамо. Хулоси гап, ки баъди 800 метр лингош бо мекашаш 1.5 километри дига, сар пар ҳама медра, полный беҳуш беёд бор мекунем, раш дар як анҷомхона, як ганҷур хонаш да мепартояш, хонаи худашда мепартояш. Шав мешинан қад зану гудакош, ҳама каса зан шава.